Салом ба кулли тамошобинони сомонаи хеле ҳам машҳури «Оила». Имрӯз дар барномаи «Сирри ситора» меҳмон шудаанд хонуми хеле ҳам зебо, сарояндаи машҳури эстрадаи тоҷик Шаҳнозаи Рустам. Хушомадед мегӯям. Аввалан, чӣ Шаҳнозаро ба студияи мо овард? Агар гӯям, бовар намекунед. Хубтараш биед, аз забони худи Шаҳнозабоно мефаҳмем, ки чаро имрӯз ба студияи мо ташриф оварданд. Сайти «Оила», ки ин ҳақиқатҷӯй ҳаст, ҳақиқатгӯй аст, хостам як ҳақиқатро ба мардум чӣ хел фаҳмонам? Гӯям. Гӯям. Як сайте, ки қалбакӣ аст, аз номи Шаҳнози Рустам, он сайти ман нест. Чандин нафарҳо дар сайти асоси худам менависанд, ки ҳама хел сайта мо дар киви кошелёк аш сум партофтем, вай худашро шумо гирифта ба мо гап мезад. Аз мисол, аз 500 сомон то 1500 сомон пул гирифта. Ҳафтаи гузашта як тӯйдор занг мезанад, аз сайти худам номера мегиранд, телефон мекунанд, мега: «Амин сайти асосии Шаҳнози Рустам кадомаш аст?» Ба ман сайти худамро ба он гуфтам. Гуфт: «Апаҷон, ҳамхеле ҳамхели сайт қатъи моро ҳамхел фиреб кардестанд, мо ози қариб ки залоги тӯя равон кунем». Ман гуфтам: «Вай сайти ман нестай». Ман смсҳошонро равон кардам, номери киви кошелёк ша равон кардам. Як бародари дигар нависондам ба ман, гуфтам: «Шумо Шаҳноза ҳастед?» «Бале». Гуфтан: «Ҳамхел сайт шумо дорем?» Гуфтам: «Не, надорам, ака, сайти асоси ман ҳамин Шаҳноза, Шаҳнози Рустам точка официал». Ва гуфтан: «Чӣ хел?» Гуфтан: «Ҳамхел смсҳои вай бачара мада равон кардам». Бовар кунен, як намедонам чӣ ҳиссиёт маро фаро гирифт. Як суханои дағалонае нависондааст, ки ман ба 100 сомон, ака, айб мешавад, ӯ тарафи гапа бугум, 100 сомон метӣ, ман бо то ҳамхоба мешавам, беномус бошӣ, чашм мепӯшӣ. Ман натонистам чашм пӯшида. Шумо ин нафарро мешиносед, апаи Шаҳноз? Албатта, мешиносам, ба ном мешиносам, аммо ман ин каса надидам. Дар бисёр ҷоҳо одамо да мегӯяд, ки ман додаршон мешавам. Не, ки ман додар надорам, падари ман писар надорад, мо чор духтар ҳастем. Ман барои обрӯи худам шабу рӯз, мисол, талош мекунам, меҳнат мекунам, ки ман Шаҳнози Рустам шавам, то ки маро мухлисони азизам ба хубӣ қабул кунанд. Як инсоне, ки инсон нест, дар шахсияти ман расида, аз номи ман як сайти қалбакӣ кушода, ба аз мухлисони ман маблағ мепурсад, ки дар киви кошелёк и ман ин пулро парто ё ки телефони ман шод надорад. Рӯзе нашавад, ки мисол маро кофта ёфта вай кунанд, аз гиребони ман гиранд, ки мо ҳам хелам хел вай кардагием. Барои ҳамин ба ҳама мухлисони азизам мегӯям, ки он сайт сайти қалбакӣ аст, сайти ман нест. Кӯшиш кунанд, ки дигар ин хел сайтҳода бовар накунанд. Сайти аслии Шаҳнози Рустам дар Инстаграм Шаҳнози Рустам точка официал навиштагиш, ҳам рақамҳои телефонашон барои қабули тӯи маъракаҳо дар он ҷо ҳаст, метавонед, ки дар тамос шавед. Аблаҳоро бовар накунед. Он кас духтарам нест, он писар аст, номаш Амирҷон Бобохонов Амирҷон. Ӯ хоҳар дорад, апа дорад, модар дорад. Як рӯз не, як рӯз, мисол, ин ҳамин рӯзое, ки дар рӯзи мо, мисол, дар ман овард, як рӯз дигар ба ҳамин воқеаҳо дар ӯ рух медиҳанд. Падару ё модараш ё духтараш, хоҳараш, ба як нафараш бармегарданд. Апаи Шаҳноза, ягон бор кӯшиш накардем, ки ҳамин Бобохонов Амирҷонро кофткоб карда ёбем, ба ягон ҷо даъват кунем, ҳамсӯҳбат шавем? Ман якчанд бор ба он кас гуфтам, ки ман намехоҳам, ки мисол, ман фарзанди кас ҳастам, намехоҳам ба фарзанди як каси дигар зарар биёрам. Ҳамин корҳо дар кор нест. Ту барои чӣ, мисол, хеле хеле смсҳо кардагӣ? Вай қасам мехӯрад, ки ман накардам, апаи, чизо дурӯғанд. Э, бача, мегӯм, нами смсҳои тай, ҳамин номери тай, чӣ хел ҳамин номери ту нестай? Ту мада да ҳамин номер занг задагӣ будӣ. Не, мега, апаи, ман нестам. Не, ки ман худам медонам, ки ҳамоам. Ба хубӣ. Маҳкам кунада сайта. Ман розӣ нестам, удалить кунанд. Барномаи мо ном дорад «Сири ситора». Мана як сири апаи Шаҳноза имрӯз фош шуд. Ман маҷбур шудам ин сирро фош созам, барое ки имрӯз маро ин рӯзҳои баъда дар сари ман овард. Як рӯз дигар ба як санъаткори дигар мисол вай мекунанд. Ман намехоҳам, ки як беҷавоб монанд кори кардагишон. Апаи Шаҳнозаҷон, биёй, негатива як тараф мепартоем. Бисёри клипҳои Шаҳноза бо либоси миллӣ ба навор гирифта мешавад. Аслан идеяи ҳамеша бо либоси миллӣ суруд сароиданро ба шумо кӣ медиҳад? Идеяи худам аст. Сари либосе, ки ман дар саҳна мепӯшам, ман ки зани тоҷик ҳастам, мехоҳам аввало маро дар Тоҷикистони азизи худамон шиносанд. Ба ман писанд аст. Беҳтарин ҷавоб. Ва Шаҳнозаҷон, хӯрок пухта метавонед? Албатта. Сарояндаи дӯстдоштаи шумо кист? Сарояндаи дӯстдоштаи ман Малика Саидова. Малика Саидова. Устоди азизам аст. Ва шумо барои чӣ ба ӯ тақлид намекунед? Ҳар кас бояд ҷои худашро дошта бошад. Барои хушбахтии Шаҳноза чӣ муҳим аст: пул, шавҳар, фарзанд ё ин ки саҳна? Барои ман бисёртар, росташро гӯям, шавҳарам, фарзандам, оилаи хубам. Як лаҳзаи ҳаётиятонро, ки ҳаргиз фаромӯш карда наметавонед? Ҳамон рӯзе, ки ман шавҳарамро дидам, як ҳиссиёти фаро гирифт. Чӣ қадаре ки, тоҷикӣ кӯчагӣ гап занам, чӣ қадаре ки бигӯӣ, ҳамон қадар ман намедонам. Ӯ кас маро ӯ вақт намешинохт, не ки ман ҳангоми вай бо ӯ рӯбарӯ задан худам аввал нағзидум. Любовь с первого взгляда, аз як дидан ошиқ шуда. Не ки намедонистам, ки марам уда маъқулам. Баъд оиладор шудед, ошиқ шуда, баъдан оиладор шудед. Нисбати чеҳраҳои машҳури кишвар мегӯянду менависанд, таҳқир мекунанд. То ба имрӯз Шаҳноза аз кадом мухлисаш сахт ранҷидааст ва ҳеҷ гоҳ аз хотираш бароварда наметавонад? Ман аз ягон мухлисам намеранҷам. Ягон чизе нест, ки мисол маро хафа карда бошад. Дар таги комментарияи ҳар як нафар, ҳар як ҳунарманд ин гапҳои сахту қабеҳ ҳаст. Барои ҳамин нодида мегиред, аҳамият намедиҳед. Шаҳнозабону, ба кадом орзуятон нарасидаед то ҳол? Ба як орзу. Орзу чӣ бошад? Як орзуе аст, ки он орзу дунёи ман аст. Мехоҳам дар соли 2020, соли хуб бошад барои ман, соҳиби як тифлак шавам. Бигзор, ки ҳарчи зудтар ба орзуятон расед, соҳиби як духтарчаё ки писарчаи нозанин гардед. Шавҳари шумо барои санъаткор буданатон зиддият нишон намедиҳад? Не. Яъне ҳеҷ гоҳ ба шумо ҷанг ҷанҷол нест? Мегӯянд, ки берашк зиндагӣ, гӯё ки ширинии зиндагӣ дар рашк кардан аст, дар рашк аст. Рашк дар зиндагии шумо ҳаст? Рашки ман ё ки рашки вай? Шумо ё вай? Ба фикрам, рашки ман зиёдтар аст. Шумо зиёдтар аст. Дили ҷигарша хӯрдам. Зиёд дӯст медоред, ба ҳамин хотир. Вақте ки як дар зиндагӣ агар дӯстдорӣ набошад, рашкам намешавад. Вақте ки дӯстдорӣ ҳаст, рашк мешавад. Шаҳноз, бепадар калон шудан чӣ гуна буд? Ман шукрона мекунам, ки то имрӯз ҳастам, аммо бепадар будан ин сахт аст. Ҳақиқат душвор аст. Ҷои холигии падаратон ҳамеша метобад. Бубахшед, ки шуморо ба ҳиссиёт овардам, апаи Шаҳнозаҷон, маъзарат мехоҳам ба қавле. Ва боз ҳам негативро мепартоям, то ин ки шумо дигар гиря накунед. Шаҳнозаҷон, не, чизе ки ҳаст, савол бите, ҳеҷ гап надорам. Шаҳнозаҷон, шумо мошини қиматбаҳо доред, шавҳари пулдор доред ё ин ки ин мошини қиматбаҳоятонро ҳам аз рӯи овозхонӣ харидорӣ намудед? Ман мисол мошине, ки ронандагӣ мекунам, аз ҳунари худам аст, бо дастгирии шавҳарам аст. Аммо ман шавҳарро ба хотири пул доштанаш эҳтиром намекунам, ки бояд ки сумдор бошад, пулдор бошад. Чӣ хел фаҳмонам? Ба давлат, савлати вай ман нигоҳ намекунам. Ман фақат ки як чизро нигоҳ мекунам аз тарафи мард, ин эҳтиром нисбати зан, тамом. Ман вақте ки ҳамсӯҳбат шудам, якум рӯз фақат як чиз аз шавҳари азизам хостам, ки ин ягон чизи рӯи дунё барои ман маънӣ надорад и арзишам надорад. Як чизро ман дар ҳамин дунё, вақте ки калон шудам, мисол, бепадар, ман як чизро надидам, ин меҳр аст. Меҳру муҳаббата ба ман биде, пулу моли ту умуман барои ман лозим нест. Ман саломатии ӯ кас мада дар кунам. Номи барномаи «Сири ситора» аст. Як сире, ки ҳеҷ кас намедонад, ҳамун сира ба мо мегӯед. Сир надорам. Чизе ки ҳаст, ман дар барномаҳои гузашта ҳамаша гуфтагиам. Барои ҳамин ман ҳеҷ вақт ай гузаштам, мисол, вай намекунам, шарм намекунам аз гузаштам. Ҳар як инсон бояд гузаштаи худша ҳар як минут, ҳар як соат ёд кунад. Вақте ки инсон гузаштаи худша ёд намекунад, фаромӯш мекунад, ӯ кас инсон нест. Таманниёти Шаҳнозабону ба мухлисонаш, ба ҳаводоронаш? Боз як бори дигар илтимос мекунам, ки ҳам хел сайтҳои қалбакиро бовар накунен. Дар шахсияти мо расида, моро бадном мекунанд. Дар зиндагӣ ягон санъаткоре, ки дар рӯи саҳна чӣ хеле ки, мисол, как актриса, актёр худшонро нишон медиҳанд, санъаткоро ҳеҷ вақт дар зиндагӣ ӯ шахсиятҳо нестанд. Онҳо дар зиндагӣ чӣ қадаре бигӯям, хеле инсонои беҳтаринанд. Баъдан ҳамаи шуморо хушбахтӣ. Хушбахтӣ мехоҳам. Худованд ҳама вақт сарбаланд бошанд. Беҳтарин. Ҳама вақт дар бари мо бошанд, ки мо бо шумо зиндаем.